бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода наздик ба 500 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки айни ҳол ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. Корҳои сохтмонӣ дар амфитеатр барои 574 ҷои нишаст воқеъ дар боғи фаранги шаҳр, хонаҳои баландошиёнаи 2, 3, 4 ҳуҷрадор, марказҳои савдо ва майдончаҳои варзишӣ муташаккилона ҷараён дорад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода 310 адад иншоотҳои хурду бузург ҷашнӣ ба нақша гирифтаем. То имрӯз 120 адад иншоотҳои хурду бузургро ба истифода додем. сохтмони боқимондаи иншоотҳои ҷашнӣ имрӯз дар шаҳри Турсунзода муташаккилона ҷараён доранд. мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бо ҳамкорӣ бо соҳибкорон кӯшиш ба харҷ менамоянд, ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмонҳои дигарро ба итмом расонанд, ҷашнро бо дастовардҳои худ пешвоз гиранд. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар деҳот, маҳаллҳои аҳолинишини шаҳри Турсунзода низ корҳои созандагиву ободонии дастаҷамъона бо сурат идома доранд. дар ин самт соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта ҳама рӯз аз ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешаванд. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, нонвойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. қобили зикр аст, ки имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоату деҳот ва шаҳри Турсунзода корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар бо маром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд, ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.